зиёда холатҳои шидагие дар ҳаёти ман. ба монанди ушам ки анде хаб кунам очата ба Аврупо меорем. Анде Тоҷикистон наравам. Чӣ хеле ки ушав гуфтем ку уколот мекунанд, гапҳои дар коришона мегиранд. ҳоз як гап мемонам, ҳамро гӯш кунем, баъдаш бифаҳмонам ки чӣ гапе. Бабе Тайба мехост ки қатити мақсад бишапа. Мехост ки қатит бишапа барои ҳамин мақсад чизо. Ма вая гуфтагим ки ман Лайлора ҳамин давлат овардагиам. Очаш боша, чизаш боша, ма ёрдамаш мекунам. Қатӣ ма ҷанг кашид. Ма гуфтамаш ки ма 100% ёрдам мекунам. Чизе бигин нагем. Агар та ба ҳамин хотир мара тарк кунӣ, гуфтам тарк кун. Ман фарқ надорам. Бибин Лайла. Ба хотире ки ма рафтам Лайлора изнасиловат кардам. Дар китфиш сар мамондам, гирья кардам. Гуфтам ки ин қасома Тайбара вақте ки сики ёдам, Лайлора представит мекардам, ин кора мекардам. Ин гапора нагуфти духтари бечорара. Наздик нашамада мегу. Наздик наша мегумада. Я борига мегам фамилия мепард. Наздик нашамада. Ма тра изнасиловат накардам. Ты ига ҷони ма дард кард. ҳам баданам, ҳам ақл рӯҳам ма гирья карда истадам, зорат карда истадам, Салима зани ту нестам, накун илтимос. Ма ин мавзӯра ҳамин шармандагиро маҳкам кардани. Я лаҳза гапна тамом кардам, ма ин шармандагиро маҳкам кардани. Маҳкам кардани ин шармандагиро фуромӯш кардани будам ҳаёт ма давом додам ҳаёте ки ма 5 соли роҳ наҳоят кӯшиш кардастам ки бетаи лаънатӣ бисозам ячи. лаънат ба ҳамон рӯзе ки туро шинохтаам. чӯбаи хеле гап. Шарманда имрӯзтӣ? Мехоҳем ягон хунрезӣ шавад дар ҳамин ҷо? Худованд гуфтааст ки имсакун бимаъруф ав тасрихун бииҳсан. Пайғамбар алайҳиссалату вассалам гуфтааст ки иставсу бинисаи хайра. ҳеq қавме ки ай шариати исломӣ бу надорен, дар вақташ ай ҳадафҳои